барномаро идома медиҳем. Корбарони Озодӣ видео ба унвони «Мо аз Истаравшан» навор фиристоданд. Ба қавли муаллифи видео, онҳо дар деҳаи Обиҷомак барои ҷаноза кардани маит ҷанозахона надоранд. Ба ҳамин хотир маҷбуранд ин маросимро дар ҳавои сарди берун анҷом бидиҳанд. Ин ҳам дар ҳолест ки ба қавли мусоҳиби мо дар ин деҳа садҳо хонавода ба сар мебаранд. Ҳамин ҷанозахона мана кӯча бошудааст. Не ҳаво хунук мана. Ҳамин бинам мана. бинандагони азиз, агар шумо низ мушкилот ва гуфтане доред, дар видео сабт кунед ва ҳамин гуна ҳамроҳ бо шарҳи матлаб ба унвони Радиои Озодӣ бифиристед.